16900 сомонӣ гови гусоладори Карпат савдо шуд қати гусолаи модаш. Молбозори ноҳияи Дӯстӣ, собиқ ном Ҷиликул, хоҷагии Шпиксатторов, якшанбе бозор. Ассалому алайкум, тамошобинони канали Маъмур Азия, хуш омадем ба канали мо. Имрӯз рӯзи якшанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Ҷиликул, яъне ноҳияи Дӯстӣ. Наворо сар мекунем аз гови гусаладори савдошуда. Ҳамин гови гусаладори ёш савдо шудага, гусолааш муноҷинча. 16900 сомонӣ савдо шуд бародаро. Яктаи лайка монда навора то охир тамошо кунед, иншоалло ҳамаи намуди молора ба навор мегирем бародаро. Ҳамҷа як эълонча дорем, дробилкои партияи нав омадагиай аз фирмаи Алтемур. 24 корчага, махавикдор, малатокдор, барои гандум, барои ҷав, ҷугори макка, босута, бесута, алафи тар, қоқ, ҳамаи намуди алафу донагира бемалол мезанад. Хоб, нарх навош 3900 сомонӣ, доставка ба тамоми ҷо ҳаст. Ғайр аз ин ҷодуҳои дастӣ дорем. Ҷодуҳои дастӣ истеҳсоли Ӯзбекистон, ба одам истифода баранда нагрузка беҳад кам мешавад, беҳад чизи удобный. Нарх навош 900 сомонай, доставка ба тамоми Тоҷикистон. Баъд резино дорем, резино барои таи мол. Размерош дарозиш 1,85, паҳмиш 1,10, ғавсиш 2,5 сантиметр. Хоб, намедара, намешкана, хунукидам, гармидам бародаро. Нархи навош 950 сомон. Нархи охир шай, доставка ба тамоми Тоҷикистон ҳаст. Харидоро муроҷиат кунед, рақамҳо дар рӯи экран. Мо наворо давом метиҳем, мол бозора. Яктаи лайка монда тамошо кунем бародаро. О, бародаро, ина яктаи дига гови гусоладори ёши калон, якум гусола, гусолаш буқача инеке. Аямо карпатои сиёҳ. Нарх навош 23000 сомонӣ муомила дора, қатъи наи буқачаш. Мана. Буқачаш бақуввати хушрӯай бародаро. Саҳару бега 3-4 литр то 5 литра шир дора мега, мана чочош. Дастиянаш кушод шуд хуболи якум гусола эво. Камтар харобтар аю, ака тарбият мекунем. Бозор қанча қилди ака? Бозор. Бозор бошад, ай 20000 кам ягончи гузашта бите гуфта истода мегам. Ай 20000 ягончиша гузашта бите гуфта истода мега. Харидоро ина марҳамат. Гови ёши якум гусола, қати буқачаш. Бародаро, ина гови гусаладори чорнапёстри якум гусола, қати буқачаш. Қати буқачаш. Нарх навош 26000 сомониай, боз ҳам муомила дорад. Саҳар бега 10 литр шир. Якум гусола. Мана чочош бародаро. Майли. 26. То 22000 сомона бозор нарх карда истай. Ҳозирашто додагӣ нест. То 22000 биромадааст. Хонада ҳам 3-4 таи дига ҳастай мегам. Хел говои чорнапёстр. 4-5 таи дига ҳам хел говои гусаладори чорнапёстр ҳаст. Айда калонтарш ҳам ҳастай. Рақамоша дар рӯи экран мемонад бародаро. Суроға ноҳияи Дӯсти, Ҷиликул, Ишпиксатор. Харидоро муроҷиат мекунед. Говои аҳл, марҳамат дона. Бародаро, ина яктаи дига гови гусаладори сияҳ савдо шудагиай, гови ёш. Қатъи наи буқачаш. 16000 сомонӣ муомила дора. Буқачаш ҳам хеле калон шуда. Шириш ё кама, ё ин ки умуман намеҷӯшад. Биҷӯшам ҳами камтар 3-4 литр бития мумкин. Хоб, 16000 сомонӣ савдо шуда бародаро, қатъи буқачаш. Ина марҳамат, нархҳои аниқ. Савдо шуд бародаро буқаи калони чорнапёстр 26000 сомонӣ. 538 кило вазни зиндаш, килобаркаш шудагай 48 сомонӣ. 48 сомонӣ шуда? 48 сомонӣ бародарон. Буқаи 538 кило. Ҳоли буқаи нимтайёр иншоалло ҳоли бо калон мешавад, бо фарбе мешавад. Ина буқо барои бастан, буқои средний мана, буқаи Карпат 14000 сомонӣ нарх навош. Ина сароша бинед. 14000 муомила дорад. Хоб 11000 сомон бозор пурсидааст бародаро. Додагӣ нестим мега. Залал шудааст мега. 11000 да надодааст бародаро. Ина боз ҳам буқоҳо барои бастан, буқоҳои маҳаллии хидмон бародаро. Буқоҳои маҳаллии хидмон нарх навош 11.5 ай муомила дорад. 11.5 сомонӣ ҳар якташ. Бозор бошад 10000 пурсидааст. 10000 сомонӣ ҳар якташа. Савдо ҳам суст бародаро, молам камтар имрӯз. Ина бо дутаи дига буқо, буқои средний. Иношам 11.5 будааст. Муомила дорад. Иш харобтар ва иш хубтар ай бародаро. Устухоншам, пародашам 11.5 сомонӣ. Бозор бошад ай 9.5 то 10,000 кардааст мега. Ай 9.5 то 10,000. Мумкин иша 10 када боша, ира 9.5. Ина пеши буқачаҳо омадем, ина сия 9.5, ина дутаи зард 9,000 ай муомила дора бародаро. Ҳар сеш буқача будааст, ҳар сешам буқача. Бозор бошад бародаро, харидоро 26000 сомон ҳар сеша дар якҷоягӣ 26000 сомонӣ. Ина марҳамат. Нархи буқачаҳо. Ина бо дутаи дига буқача 9000 сомонӣ будааст. 9000 муомила дора. 8000 бозор кардааст бародаро. 8000 сомонӣ ҳар якташа. Ҳардушам буқачаи соза, чоркунҷак, пародаш базеб, ҳамин буқачаи маҳаллии худмон. 8000 пурсидааст бародаро. Бародаро бисёр кас ғуноҷин мепурсад. Ина пеши ғуноҷино омадем. 9.5 сомонӣ ғуноҷинча. 9.5 сомонӣ муомила дора. Бозор бошад ай 83 то 85, яъне ай 8300 то 8500 сомонира харидоро нарх кардааст бародаро. Ғуноҷини қисири ёш. Барои молкинӣ мегӯем, барои фарбе карда гӯшт намегӯем. Ина варианти хуб, тозак, саломати соза. Ина соҳибаш. Якта дига ғуноҷинчаи Карпат, ғуноҷинчаи хеле устухон калон. Таи гардунам нигаҳ кунем, базеби хушрӯай. Нарх навош 12000 сомонӣ муомила дорад. Бозор чанд кадагиша нагуфт мутаассифона. Тақрибан 10.5 10700 мумкин када иста бошад. Ако фикри ман ай, бо фикротона нависен дар комментарий. Ина барра хушхоро бародаро. 6 моҳа, ай 6 моҳа гузаштагӣ, 6 моҳа, 7 моҳа. Рамоина мана соҳибша нишон бите. Старши Алишер, молои гаравтӣ мана. Хоб, ай 2.5 сар мешавад то 2800 сомона. Боз ҳам муомила дорад бародаро. Ана барача ҳам буда, якта буда байниш. Ай 2.5 сар мешавад бародаро. Ай барои тирамоинай. Ира 18 ира 2 додем. 58. Ира 1800 додааст. Буни qanchadan berdingiz? 4000. Ikkovini? Ha, ҳар душа бародаро 4000 додааст, иша 1800 додааст. Mana savdo ishidagi ish. Marhamat. Bular ketishi nechidan bo'lyapti? Bular 20 ta qilyapti, 22 Bozorda бародаро 22 23 кардаиста бародаро. 2200 2300 бозор кардаиста мега. Анамқаи додесте мега бародаро. Ӯ дутае ки 2000 савдо шудаги, айнода майдатара. Ина марҳамат. Ина модабарраҳо бародаро, модабарраҳо дута қушқорча будааст, дигарош ҳамаш мода будааст. 2200, 2300 боз ҳам муомила дорад бародаро. Ино 5 моҳа, 4.5 моҳа, 1-2 6 моҳ ҳам шудагиа. Ана соҳиби мо. Qayerda moli bu? Моли гаравти будааст. Бародаро, рафта истамега 2000 сомонӣ рафта истамега. Бародаро, ина боз ҳам барра қушқорои ай 5 моҳа гузаштагӣ, таи 6 моҳай. Ҳами барраҳои тирамоҳина. Айни ҳами расидагӣ шайда. Мебарем, фарбе мекунем ша. Тайёр меша иншоалло 3 моҳда. Хоб, нархошон 2800 будааст, муомила дора. Хоб, фурӯхтаисте мега ай 2350, 2400 фурӯхтаисте мега бародаро. Якта дуташа 2450 калон калонуша додем мега. Ана. Молбозори ноҳияи Дӯстӣ, Ҷиликул. Савдо шуда бародаро 35 сар қушқорбарра. 23,50 23,50 ҳама 35 сарай бародаро. 35 сар барра қушқоро 2350 сомонӣ 35 сар. Ҳамаш дар якҷоягӣ савдо шуд. Молбозори ноҳияи Дӯстӣ, Ҷиликул, якшанбе бозор. Бародаро, наворо дар инҷа ҷамъбаст мекунем. Шумо бошад яктаи лайкҳоро бимонем. Касе то охира то ҳамиҷаша тамошо кард, дар комментари ҷумлаи класс нависта монем бародаро, ё ин ки ба пеш. Чанд кас то охир тамошо кардагиша бифаҳмем бародаро. Саломат бошед.